Assalomu alaykum тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз дар бозори Корбоним мувофиқи хоҳиши шумо ҳамин киртои гуанжовро ба навор мегирем. Иҷора мо ин кирторо ба навор гирифтагем. Инаи да пашкамона шумо мешиносед. Нархи иё 600 сомон. То размери чанда дорем? То размер? То 56. Киртои гуанжово. Гуанжово фасон ҳаста. Ана иҷа мегзарем ба абайко. Абайои ина двойка ҳам кирташ қатӣ нархш 350 дона. Оптои бо хай дагавор мекунем мегирем 350 сомон. ин нархи донашай. Марҳамат бибинед. Мо барои чӣ ҷара сиёнкор кардем ки ин магазинда оригиналоша фақат меёрам. Оригиналоша меёрам. Апа то размер чанда дорен абайо? 3XL чанд меша ба размер? То 54 а? Ина 52 то 54 пиша. Метонем ки омада харидорӣ кунем. 350 нархи дона. шумо метонем ки омада харидорӣ кунем. Ина ма расидгоша ҳамаша шумода якта намоиш метам. ё хай ина айбаршон бигирем нехелия. Нечхели ки ина духтарако пушидаги ҳастан ина мепушанд. ҷуда ҳастанд. Ҳамая биё. Инаё 300 сомон оригиналош. Оригиналош 300 сомон. Ана бологиё то размери чанда доред апа? Ина ми бологи ина мубайн. То 54. Оҷа амиёра мо основной барои ҳамиё омадем сиёнка карданда ки ози амиё наз рафтестан, наз талабот доранд. Материалш чия апа? Не, материалш чия? Ламираж якм сот қатӣ. Ина двойка. Двойка ламираж. Нарх 350. Ана кабутш беҳад фасон будааст. Кабутши ярки зуд. Ҳай магазина шумо медонед магазин ламираж ном дора. Бозори Корбонда чанд магазинай рақами 61 магазин. 61 магазин. Ана бародар неёра нархш 300 сомон а? 300 сомон. Навду материал омадаги. Материали ҷазлайн омадаги, материали мрамор омадаги. Мрамор. Ду намуд материал хатиями модело омагаан. Якш ҷазлайн мегуфтадастан. Ламираж ҷазлайнш мулоимтар будааст. Ҷазлайн. Ана ай саволи ки хозона дорем як чеча кашолка даги. Аям чанд расветка дора. Ин мрамор ҳам материал. Ин мрамориш. Иш чӣ фарқ дора? Иш бу кам тарави дига халаш дига хасасонаш. Мулоимтар ама. Качествашон як хол. Дасталан бо фасониш дига хасасонаш. ҳай мисол болода ҳам ҳастан нав чизе ки наёра нахуша я бор дига бо хай ахирда. Инаш оптои 600 сомон. Оптом 6 дона чӣ? Дона ам оптои 6. Дона чӣ? Дона 600 сомон. ҳар касе ки дар канал обуна нестад марҳамат обуна шава. Касе ки обуна шудаги я лайк мона ҳамира ба ёру дӯстонтон тақсим кунем ва делитсия кунем. боқи сарбаланд ва обод бошед. наворҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунем. худоҳофиз.